Ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. Нашри барномаи иттилооти акборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонад. 4 ташаббуси сатҳи байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳалли мушкилоти марбут ба об ки таи 2 солаи охир татбиқ мегардад, барои соҳаҳои гуногун заминаҳои босуботи рушдро фароҳам овардааст. با مقصد تقویت همکاری ها در ساحه آب ماه ایون سال جاری در شهر دوشنبه کنفرانسی دومی سطح بلند آید به 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 برگزار می شود. گزارش محمد علی سفر. соли байналмилалии оби тоза 10 солаи байналмилалии амалиёт об барои ҳаёт 2005-2015, соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об ва 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 аз шумули 4 ташаббуси муассири ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад ки дар сатҳи ҷаҳонӣ амалӣ мешаванд. дар заминаи ин ташаббусҳои кишвари мо вобаста ба мушкилоти сатҳи ҷаҳонии марбут ба об тадбирҳои муҳиму саривақтиро амалӣ намуда истодааст ки ин раванд қабл аз ҳама ба ҳалли тадриҷии паёмадҳои номатлуби тағйирёбии иқлим ва истифодаи босамари захираҳои обӣ дар сатҳи минтақа ва ҷаҳон замина хоҳад гузошт. Tashabbусҳои бевоситаи президенти мамлакат ҷаноби Илоҳи Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи байналмилалӣ худ аз шаҳодати соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон дарак медиҳад ва пайваста ин пешниҳодҳо барои рушду нумӯю ва пешрафти соҳаи об дар ҷаҳон ва дигар давлатҳо чуноне ки якдилона дар маҷмӯи созмони милали муттаҳид қабул гардид ҳамоҳангӣ хеле бо ҳам фароҳам овард ва дар назар аст ки дар соли ҷорӣ ва солҳои минбаъда семинару конферансҳо баргузор мегарданд ки дар он бевосита масъалаҳои глобалии об дар сатҳи ҷаҳонӣ баррасӣ мегардад. силсилаи ташаббусҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ҳалли мушкилоти об дар ҷаҳон ки дар сатҳи байналмилалӣ ҳамчун раванди оби душанбе пазируфта шудааст, кишвари моро дар арсаи ҷаҳонӣ ба таври хос муаррифӣ кардааст. дар доираи амалишавии иқдоми чоруми Тоҷикистон 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 дар сатҳи миллию минтақавӣ ва ҷаҳонӣ вобаста ба масъалаи тағйирёбии глобалии иқлим ва зарурати талошҳои муштарак барои рафъи оқибатҳои он ҳамчун мушкилоти ҷиддии замони муосир мавриди таваҷҷӯҳи хоси кишвари мо қарор гирифта дар ин самт аз имконоти мавҷуда истифода карда мешавад. чуноне ки дар ҷаҳон маълум аст камобӣ дида мешуд ва бениҳоят ҳамин нуқтаи назарро байнобат гирифта пешвои миллати мо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ чунин пешниҳодро намуданд ки бояд ки мо дар ҳамбастагӣ тамоми давлатҳо қати дар сатҳи ҷаҳонӣ ин захираҳои обро сарфакорона самаранок истифода намоем. ҳамон тавре ки маълум аст тӯли чанд даҳсолаи охир тақрибан 3/1 ҳаҷми умумии пиряхҳои мамлакат ки зиёда аз 60% захираҳои оби минтақаи Осиёи марказӣ аз онҳо ташаккул меёбад аз байн рафтааст. дар заминаи фароҳам гардидани имконият барои рушди бахшҳои гуногуни соҳаи кишоварзӣ деҳқонони ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ сол то сол масоҳати гармхонаҳоро зиёд намуда бо ин васила солона 2-3 ҳосил ба даст меоранд. хоҷагии деҳқонии Бобои Носир аз зумраи хоҷагиҳои дар самти сабзавоткорӣ пешоҳанг ба ҳисоб рафта, дар ин шабу рӯз деҳқонон ҳосили карам, қулфинай ва дигар навъи сабзавоту кабундиҳоро пешниҳоди сокинон менамоянд. гузориши ҳамкоронамон Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид. иқлими мусоиди вилояти Хатлон имкон медиҳад ки дар баробари рушди соҳаи пахтакорӣ ҳамчунин хоҷагидорону деҳқонон дар заминҳои ҳосилхези хоҷагиҳо ва қитъаҳои назди ҳавлигӣ соҳаи сабзавоткориро рушду ривоҷ дода аз ин ҳисоб даромади хуб ба даст меоранд. дар ин росто деҳқонони ҷамоати деҳоти 50-солагии ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ бо кишту парвариши сабзавоти барвақтӣ дар таъмини бозорҳои ноҳия ва ҷумҳурӣ саҳми муносиб доранд. хоҷагии деҳқонии Бобои Носир ки дар заминаи 9 гектар таъсис ёфтааст, дар баробари кишти пахта ба парвариши навъҳои гуногуни сабзавотҳо афзалият дода мешавад. айни замон деҳқонон сабзавоту дигар зироатҳои дар зери гармхонаҳои ба ҳосил даромадаро ҷамъоварӣ ва ба бозорҳои кишвар пешниҳод намуда истоданд. аз кишти гузаронадаи ҳарсола аз маҳсулотҳои кишкардашуда бисёр даромади суфи хуб мегиранд ва дар баробари ногуфта намоянд ки дар соли 2021 аз тарафи роҳбари давлат дастгирӣ бевосита шуд ки оиди аз андоз озод кардани
کشاورزان جمهوری بود که من در برابر این تاثیر مثبت به این خوجگی هم رسید که امروز توانست که از حساب انداز نسپاریدن در مدت یک سال که از انداز آزاد بود من همین خیل گرمخانه های موسمی را تشکیل کرده برای مونده قدر محصولات های تر تازه پیشکش مردم کردن که این برای تاثیر مثبت خود رو با پس شوی نرخ در بازار و فراوان نمودن حاصل استحصال این یا اون نمود سبزیجات تاثیر مثبت خود را در بازار رسانده و نرخ را تنظیم می‌دارد. хоҷагидорон бо назардошти талаботи рӯзафзони бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хуштаъми серталабот дар як қисми гармхонаҳо парвариши қулфинаи барвақтиро ба роҳ монда ҳамакнун аз ҳосили заҳмати хеш даромади хуб ба даст меоранд. одатан дар таҷрибаи кишоварзон парвариш ва ба ҳосил даромадани қулфинай ба моҳҳои май рост меояд. инак таҷрибаи 2 соли охири деҳқонони хоҷагии бобои носир нишон медиҳад ки дар сурати омӯхтани нозукиҳои парвариши қулфинай онро дар шароити гармхонаҳо низ метавон ба роҳ монд то ин ки шурӯъ аз нимаи дуюми моҳи январ ҳосили хушсифати онро пешкаши бозорҳои ноҳия ва пойтахти кишвар намуд. дар хоҷагии деҳқонаи бобои носир мана чиқиле ки шумо мебинед дар майдони 9 гектар қариб аксарият 5 гектари ҳамин гармхонаҳо ташкил карда шудааст ки ҳамаи намуди сабзавотҳо ва аз он ҷумла ба роҳ монда шуда кишти қилфинае ки аллакай маҳсулот шидагӣ аст таги 10-15 рӯз шид дар бозорҳои ҷумҳурӣ омада аз ҳаминҷа бурда харидорӣ мекунанд ва пешкаши мардуми ҷумҳурӣ ва ноҳия мегардонанд ва инчунин тамоми намуди сабзавотҳо хусусан карам 3 намуди карам сабзавот дигар намуди кабудиҳо ба роҳ монда шудааст ки имрӯз ҳама ин маҳсулотҳо пешкаши мардуми ҳам ноҳия ҳам мардуми ҷумҳурӣ гашта истодааст. маврид ба зикр аст ки деҳқонони хоҷагии мазкур дар баробари истифодаи самараноки заминҳои дар ихтиёр доштаашон инчунин дар қитъаҳои назди ҳавлигӣ ва заминҳои ёрирасон низ парвариши маҳсулоти барвақтиро ба роҳ монда сатҳи зиндагии худро беҳтар менамоянд. طبق اطلاع خواجگیداران جماعت دهات 50 سالگی ناحیه عبدالرحمن جامع توسط براه ماندن کشت و پرورش زراعت‌های در شرایط گرمخانه‌ها سال 2-3 حاصل دلخواه برداشته در تامین بازار استعمالی سهم می‌گذارند. خدایداد رجب، اسکندر سعید، ناحیه عبدالرحمن جامع برای برنامه اخبار. дар фаъолияти ҷамъияти тоҷикони шаҳри талияти вилояти самараи федератсияи россия баробари муаррифии таъриху фарҳанги миллӣ ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои ҳамватанонамон дар мадди аввал қарор дорад. бо ин мақсад масъулони ҷамъият бо ҳамватанонамон мунтазам мулоқоту вохӯриҳо мегузаронанд. гузориши маҳмадалӣ сафар ва хуршед сайдаҳмад. ҳуқуқу манфиатҳои ҳамватанонамонро масъулони ҷамъияти тоҷикони шаҳри талияти вилояти самараи федератсияи россия ҳимоя намуда дар ин самт бо амалӣ кардани тадбирҳои муҳим барои фаъолияти ҳамватанонамон шароити мусоид фароҳам сохтаанд. дар шаҳри талияти федератсияи россия бештари ҳамватанонамон дар соҳаи тиҷорат фаъолияти густурда дошта барои таъмини ҷойи кори мувофиқ ба ҳамватанонамон кӯмаки доимӣ расонида мешавад. масъулони ҷамъияти тоҷикон зимни суҳбат гуфтанд ки сатҳи баланди кордонии шаҳрвандони тоҷикистонро ба инобат гирифта аксари ширкатҳои тиҷоратӣ ҳамватанони моро бо ҷойи кор таъмин менамоянд. ҷамъияти тоҷикон барои нигаҳдошти расму оин анъанаҳои миллӣ ва таъриху фарҳанги бои пурғановатамон тадбирҳои гуногуни фарҳангӣ гузаронида ҳамасола ҷашнҳои миллию давлатиро дар сатҳи баланди ташкилӣ доир менамоянд. мо тоҷикони муқимии шаҳри талияти бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ ҳамеша дар пайи анҷом додани корҳои созандагӣ буда барои пешрафт ватани маҳбубамон ба меҳнати садоқатмандона саҳм мегузаронем. ташкили ҷамъияти тоҷикон ҳам маҳз ба ҳамин хотир буд. мо доимо талош мекунем ки мардуми мо дар куҷое ки бошанд бо муттаҳидию ҳамбастагии обу рӯу шарафи тоҷикистони азизамонро ҳифз намоянд. таъриху фарҳанги миллати кӯҳантамаддуни тоҷик маҳз тавассути баргузории ҷашнҳои миллию давлатӣ дар дигар кишварҳо муаррифӣ карда мешаванд. маҳмадалӣ сафар, хуршед сайдаҳмад аз шаҳри талияти вилояти самараи федератсияи россия барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. коллеҷи тиббии ноҳияи рашт асосан кадрҳои миёнаи тиббиро барои муассисаҳои тандурустии ноҳияҳои водии рашт ва дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат тайёр мекунад. айни ҳол дар ин макони касбомӯзӣ 824 донишҷӯ аз рӯи 2 ихтисос ба таҳсил фаро гирифта шуданд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи рашт.
مؤسسه دولتی کالج طبی ناحیه رشت اساساً با مقصد تربیت کادرهای میانه طبی برای مؤسسه های تندرستی از حساب ختم کردگان مؤسسه های تعلیمی ناحیه های منطقه رشت و سنگوار و دیگر شهر ناحیه های جمهوری بنیاد شده است. در کالج طبی طریق بودجوی و شرطناموی از روی اختصاص کار همشیرگی و مامادایگی کادرهای ساحه طبی تیار کرده می شود. تنها سال گذشته این مکان کسب آموزی را 204 نفر دانشجو از روی کار همشیرگی ختم کرده در مؤسسه های تندرستی ناحیه های کوهستان به کار جلب گردیدند. در کالج طبی برای پیشرفت تعلیم و تربیت دانشجویان و از بر کردن نازکی‌های کسب طبیبی همه شرایط‌های ضروری مهیا میباشد. بینای سه آشانه تعلیمی، کابینت‌های فنی، سیمخانه کامپیوتری برای آموزش زبان‌های خارجی، تالار مجلسگاه، تالار کتابخانه و کتابخانه زمانوی دارای 8000 ادبیات بدیهی و تخصصی، آشخانه و دیگر شرایط‌های معاصر امکان می‌دهد تا دانشجویان نازکی‌های کسب پیشه کردهشان را به پورگی از بر نمایند. خوابگاه سه آشانه کالج طبی برای 140 نفر دانشجو که از دیگر منطقه های جمهوری تحصیل دارند پیش بینی شده سیستم گرمدهی طریق شبکه الهیده با گرمی تامین کرده می شود که در این مکان برای زیست و آموزش دیگر کسب ها تمام شرایط های زمانوی مهیا می باشد. ما در برابر آموختن فنی کار همشیرگی باز به هنرهای مشغول می شویم که در آینده به ما در کار می باشند. ما در خوابگاه کالج طبی یک چند ماشینه ها به ما مهیا کردن که ما در وقتهای خودگی در اینجا و دختن لباس ها مشغول شویم. کالج طبی ناحیه رشت را 824 نفر دانشجو از روی دو اختصاص تحصیل داشته. کادرهای میانه طبی بعد صاحب کسب شدن از روی طلبات مؤسسه های تندرستی شهر و ناحیه ها با جای کار دائمی تامین کرده می شوند تا بدین وسیله سطح و صفت خدمت رسانی به اهالی دهات باز هم در سطح ضروری براه مانده شود. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансиҳату хунобод бошед.